мақсади гап ки ба таможни союз намедояд. Агар ҳамун таксиҳое ки гузаронда битонанд ҳамо метонанд. Бале мигратсиони картаи гостче ки гирифтӣ. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тасмим гирифтем ки комментарияҳоро хонем ва ба саволотон ҷавоб гардонем. Марамат савол дошта бошед шуморам бинависонед. бародарое ки дар Москва қарор дорем ба шумо духтари дандон дар кор боша агар метавонед ки дар ин ҳамин рақамҳои буромада дар Telegram ё дар WhatsApp муроҷиат кунед. бародари тоҷикмон духтари дандонай ва дандонҳои худтона табобат бикунед. Асоев нависондай. Салому алейкум акай Сорбон. Дар бораи таможни союз меган гап шидестай, ҳамин гап рост боша ё ки не? Чӣ хелай? Дар бораи таможни союз не, ягон гап шидагӣ нестай. Яъне ягон гуфтушунид қарор ба имзо расидагӣ нестай. мақсади гап ки ба таможни союз намедояд. Як нафари дигар нависондай. Салому алейкум ака. Агар аз аллатая карона қарздор бошӣ, дар Тоҷикистон ҳозир қарор дорам. Чӣ кунам? Спорумша. Бале. Пардохт кардани пули банктон, пардохт кардани пули ҷаримаҳо, ин ҳамаш ба фоидаи худтон мебошад. Ба хотире ки ҳамин чизҳоро напардохтаантон сабаб шида метавонад ки шуморо аз Россия запрет бикунанд. Як нафари дигар нависондае ки салом ака. Рост аст ки дар як сол як бор патент метиҳад. Патент ҳамин хеле охир муҳлаташ як солае. Саидалиевич нависондай. Шумо кори дигар надоред. ҳамун қонун шид баъд мефаҳманд. ҳамин мардуми муҳоҷир, агар ҳамин муҳоҷирон намебуданд, чӣ мегуфтед шумо? Агар намебуданд ба дар бораи худ тоқа гап мезадем. Баҳром нависондай. Салом ака. Меган нархи патент қимат мешавад. Рост боша? Не, нархи патент барои қиматшавиш ягон гап нест ҳозирашда. Мурат нависондай. Одамои дар ресторан граница рафта бо гузашта омада истанд. Агар ҳамун таксиҳое ки гузаронда битонанд ҳамо метавонанд. А так рестр дар ки ғалтиди, ай граница биромади ҳамон хе панод ба худо мешавад. Яъне запрет мешавад. бародаро дар бораи такси гуфтем, биёй бораи як такси ширкати боваринок ҳам мегӯм барои шумо зангш бизанед, қатъи суҳбат кунед. Мисол касе ки границаи Қазоқистон гузаштани боша, сайт граница номерош мебурад, марамат қатъи суҳбат кунед ва граница бизанед, документотона нав кунед. Саид Мурод нависондай. Салом ака. Мара 6 моҳ пеш гардонданд. Дар паспорт аннулирован нависагӣ. Метавонам ҳамун паспорт хати бирам? Не. Яъне ки шуморо запрет кардаган. Наметавонем. Як нафари дигар нависондай. Салому алейкум. Ман документ дорам. Мешавад бирам 2 моҳ бестам биём. Метавонам патент гирифта. ҳамаи ҳуҷҷатот 100% бошад вақти биромадан аз Россия бе ягон проблема ва бе ягон нарушения буброи. Бале. Боз метавонӣ ки насиб боша ба сари баланд будрои корборта давом диҳем. Умарҷон нависондай. Ассалому алейкум ака. Патенти ман аннулировад шидай. Ман метавонам граница рафта гости карда биём. Регистратсия карда метавонам. Бале, мигратсиони картаи гостче ки гирифтӣ, метавонӣ мисол ҳамун регистратсия кунӣ, аз 3 моҳ ҳуқуқ дорӣ ки бестӣ. Як нафари дигар нависондай. Салом, додари гиромӣ. Ман чанд сол бедокумент гаштам. Ягон штраф надоштам. Духтарча таваллуд кардам омадам Тоҷикистон. Ман рафта метавонам ё ки не? Проверка накардам. Паспортам 1 сол шид омаданман. Як совет битем, додари гиромӣ қадр. Пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки чанд сол бедокумент гаштагӣ, ягон штраф надорем ва боз барои рафтантон, барои дилпир будани худтон дар шаҳри Душанбе ҷои шиноснома ва раводид гуфтани ҷо ҳастай, ҳамунҷо мерем, паспортона проверка мекунанд, отпечатки месупорем ва ҳамаша 100% барои шумо мегӯянд ки ҳозир метавонед рафта ё ки ягон проблема доред. Як нафари дигар нависондай. Салому алейкум ака. Ман падарам гражданство дорад. Хона дорем. Мара миспорам мешавад гражданство да ака? Бале. Ба воситаи падар, модар, мақсад ки шумо шаҳрвандии Федератсияи Русияро осон дастрас карда метавонед. Як нафари дигар нависондай. Салом акаи Сорбон. Кадом солҳо ба хизмат даъват мешаванд? дар ин призофи яъне ки сар мешавад ҳозир баҳорӣ солҳои таваллуди 2008 ва 1999 ба хизмати ҳарбӣ даъват мешаванд, лекин шумо дар инҷа моҳошам ба назар бигиред бародаро. Зинда ва сарбаланд бошед. Видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Савол бошад дар комментария бинависонед, насиб ҷавоб мегардонем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.